Я тайним хеле маълима боша, ба худо то синфи 18-ра мехонам. But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do. Мана девона кардай, мана девона кардаю, чашмои хуморат ҳамешам ёрат, ман мешам ёрат. Мара гум шаем иҷа, назанамат гулак бамбреям иҷа. Барои ҳамхоба шавӣ чанд сум предлагать кардагиам будам? Рости гап, 10 000 доллар гуфта будам. Ты что-то пиздишь, кажись. Подозрение ебать чувствую. Алексҷон, ай куҷоӣ? Сӯзи, чӣ кардӣ? Ма қатъи ҳамшарӣ клуби. Ай куҷои Кулоб? Ай Кулоб, ай куҷо? Мобино медонӣ, ҳамсоя. Авлод, ай авлод, авлод. Оча данғара. I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it chopper eat his liver. I came with the 38, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that nigga. Дӯстон, агар шумо аз Москва ё ин ки Московский область сарҳади Қазоқистонро гузаштан мехоҳед, ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шуморо аз дари хона гирифта, ба Қазоқистон бурда меоранд. Бародармон акаи Муҳаммадраҷаб тӯли 7 сол мешавад, ки дар ин соҳа кор мекунад. Мошинҳояшон замонавӣ, комфорт. Боз агар аз номи канали мо Ҳазл Шоу гап занед, акаи Муҳаммадраҷаб ба шумо 500 рубл скидка мекунад ва шумо метавонед дар ин пулҳо як обедчаи чисто тоҷикӣ кунед. Рақамҳояшон дар рӯи экран ва дар таги видео. Милый, ты дома? Ты до сих пор на меня обижен из-за того, что я уехала к маме? Просто после нашей ссоры это было просто необходимо. А помнишь, как мы с тобой ездили в прошлом году в Дубай? Может, мы повторим этот период? Как думаешь? Ну что ты молчишь? Вы кто? Мо квартирантои нав. А, Бехзодаке несте? Э, Бехзодака, бирафи хонара спорӣ. Извините. Ба ҳамеди бахш қариб мекиштам. Бехзодаке, блядь! Бачам, биё занат ба темохӣ. Танғулой тама. Иам вақту соат дора. Эй, дада, якам зан намегирам, меса меса кабоф мекунам. Нама бинам азоб, ма шабои бехоб, то дар чай варзоб бегзара, ҳамаш мерава, қасам ки намебахшуму бебара. Концерт ба мо танҳо на. В последнее время ҳамақа асабӣ шудам, ки як саволу метиҳам, 10-та ҷавоб медиҳам. Мегӯяд: «Тихта танг нагӣ, ман айдими ту намедавам». Гуфтум: «Надав, илтимос, да и сину соли ту, ба и фигураи ту давиданам мумкин неста. Як рӯб мекунӣ, дилат меқабад, тамом, задӣ, мурдӣ. Ту ором да як ҷо бишӣ, ягон духтари шустрый мебиёяд, таги каш мекунад, хонаш мебара, худаш ҳамаро ҳал мекунад. Ман хеле духта нестам. Ту просто айраҳима иқа истар бест, дар пушти ту, медонӣ, як гала мардай. Зиқ наша, ягонташа интихоб мекунам». 45 yil yashab, qanchadan qancha опрос larni ko'rdim. Tilanchi yolg'onchilarni ko'rdim. Lekin umrimda birinchi marta itni apirisini ko'rib turishim bor. Алло. Лабай. Аминҷон. Лабай. Чӣ хеле? Тоғ Аҳмад. Дар киҷоӣ? Хати ҷурон шудагим яҷо. Хати ҷурот? А. Ту чӣ ба ман напурсида рафтӣ? Э, не. О, чӣ ба напурсида рафтӣ? Серьёзно гуфтӣ хай? Аминҷон. Лабай. Хела шид хай, рости гап, як гапа гуфтаним наметонам гуфта, ка ҳози маҷбурам бугумата. Хали бисёри бад азоб кашидистам. Майла, чӣ гапа ку? Ман тура дӯст медорам. Ба худо? Э, ту Фарруха дӯст медошти ку? Нафаҳмидам. Фарруха дӯст медошти ку? Вой, очай. Якта мусулмонам чӣ? Ҳаму ҷонӣ ки ошно мегӯм, вайрона чия давелик рафтаисти, сафар дар тапӯш, сафар дар тапӯш, афти гапа би. Ака, гӯё намедонӣ. Чира бояд бидонам? Дар клуб велик дар дар мечаспонанд. Вой, очай. Я бо молам петух буромадам, ҳеҷ чи гапи нест. Ой, бля, тупой, иди отсюда. Чӣ суд аз зар ало ёри зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт, чӣ ҳаз аз лал эй шӯхи бадахшонӣ, ҷавонӣ рафт, чӣ донову чӣ зебову чӣ ҷӯё буд, аммо зуд ба нодонӣ, ба ҳайронӣ, ба сарсонӣ ҷавонӣ рафт. Гузашт он лаҳзаи ширин, шикаст он косаи заррин. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем. Подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардоред. Аёто нароя шерои нар. Yeah. Зиндагӣ осон дар чашми кӯдак, о да ягон ронака путад, мо ҳеҷ вақт намерем утама ранги белишедан депутат дорама орзу боварӣ бо зур мегирем ба зур сумай зур, yeah. Агар ки ната акуна матата занг бизада дата, yeah. Мия бара тра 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 ҳаёт дара дара дилама худам пара.